12 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи қалъаи дӯсти деҳоти ваҳдати ноҳияи Деваштич коргоҳи пойафзол ва маводи шустушӯии Раҳматуллоро ифтитоҳ намуданд. Иқтидори коргоҳ дар як моҳ истеҳсоли 5200 пойафзол мебошад ва дар он пойафзоли кӯдакона, занона ва мардона истеҳсол мегардад. Коргоҳи нави истеҳсолӣ дар доираи иқдомҳои рушди саноат ва ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Раҳматулло Нуруллоев сохта шудааст. Маҷмӯи дастгоҳҳои пойафзолдӯзии коргоҳ аз ҷумла дастгоҳҳои дузандагӣ, қолабгирӣ, бурандагӣ ва суфтакунӣ аз хориҷи кишвар ворид ба насб гардидааст. Дастгири пешвои муаззими миллат мо соҳибкоронро водор мекунад, ки барои ободиву пешравии диёри худ саҳм гузорем. Маҳсулоти коргоҳ ватанӣ буда маҳсулоти воридодивазкунанда мебошад. Дар коргоҳи пойафзолбарорӣ мо аз чарми тоза истифода мебарем ва маҳсулоти истеҳсол гардида барои тамоми шаҳрвандони диёр, хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва барои содирот низ дар назар ҳаст. мо доимо барои рушди соҳаи саноати кишвар ва ҷалби бештари шаҳрвандон бо ҷои кори доимӣ талош хоҳем кард. дар бунёди бинои коргоҳ ва муҷаҳҳазгардонии он бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир зиёда аз 3 миллион сомонӣ харҷ гардидааст. дар коргоҳ ду хатти истеҳсолӣ фаъол карда шудааст. дар қисми асосии он истеҳсоли пойафзол сурат мегирад. қисмати бештари ашёи хоми коргоҳ аз ҷумла чарм ва ришта маҳсулоти ватанӣ аст. корҳои лоиҳакашӣ, коргоҳи истеҳсоли пойафзол ва маводи шустушӯӣ аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии лоиҳакаш дар ноҳияи Деваштич аз моҳи марти соли 2025 оғоз гардида дар муддати кӯтоҳ ба анҷом расонида шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо имкониятҳои иқтидори нави саноатӣ масъулонро вазифадор намуданд, ки коркарди ҳарчи бештари ашёи хоми ватаниро ба роҳ монда ба ин васила дар таъмини некуаҳволии мардум саҳмгузор бошанд. тибқи маълумот дар коргоҳ пурра сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб шудаанд. роҳбарият барои омӯзиши кормандон мутахассисонро аз маркази вилоят шаҳри Хоҷанд даъват намуда курси кӯтоҳмуддати омӯзишӣ ба роҳ монданд. мо бисёр хурсандем, ки дар деҳаи мо чунин корхона шода шуд. мутахассисон омада ба мо кор омӯзонданд. мо миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. раҳмат ба ҳукумати давлат, раҳмат ба ҷаноби олим Эмомалӣ Раҳмон, ки мани корхонаи пойафзолбарорӣ кушоданд, ки мо дар инҷо кор мекунем. маоши хуб таъмин карданд. коргоҳи пойафзолдӯзӣ дар ноҳияи Деваштич метавонад дар таъмини талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти худӣ ва ҳамзамон дар самти рушди соҳаи саноат дар деҳот саҳмгузорӣ намояд. дар ин коргоҳ айни ҳол 40 нафар сокинони маҳаллӣ ба маоши хуб ва ҷои кор таъмин гардиданд. дар оянда фаъолияти корхонаро мо васеъ намуда шумораи кормандоне ки аз 40 нафар иборат мебошанд зиёда аз 150-200 нафар мерасонем. барои он ки ин коргарони маҳаллӣ саводи хуби анамин коргариро дошта бошанд, мутахассисони соҳаро аз шаҳри Хоҷанд ҷалб намудем, то ки онҳо мутахассисони ватанӣ аз ин маҳсулот тарзи корбасту корбарии онро ёд диҳанд. маҳсулотҳое ки дар ҳамин коргоҳ баро монда мешавад ҳамаш маҳсулотҳои ватанӣ мебошанд, аз чарми тоза истифода бурда мешавад. хатти дигари истеҳсолии коргоҳи навбунёд маводи шустушӯӣ мебарорад. коргоҳ имкон дорад, ки дар як сол то 500 000 дона собун истеҳсол намояд. раванди истеҳсолотро масъулин аз мутахассисони давлатҳои хориҷӣ омӯхта ашёи хомро дар ҳамин ҷо омода мекунанд. истеҳсоли маводи шустушӯӣ бо истифода аз дастгоҳҳои замонавӣ сурат мегирад. дар қисми дигари ҳамин бино нонвой бунёд гардида чанд сокини маҳаллӣ ки ҳунари хуби нонпазӣ доранд соҳиби ҷои кор шуданд. дар маҷмӯъ дар коргоҳи пойафзол ва маводи шустушӯии Раҳматулло дар ноҳияи Деваштич наздики 40 кас соҳиби кори доимӣ ва маоши хуб гардиданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаббуси сокинони ватандӯст ва ҳиматбаланди ноҳияи Деваштичро шоисаи таҳсин хонда бунёди ин иншооти соҳаи саноатро омили рушди ноҳия ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии мардум арзёбӣ намуданд.